мартин урпан рӯзи дуввум аст ки меҳмони тоҷикистон аст. ӯ барои саёҳат аз индонезия омадааст. тоҷикистон барои ин ҷавони индонезӣ 19-умин кишвар аст. мартин аз шеваи дастрас кардани раводид хушҳол аст, аммо муҳлати онро кофӣ намедонад. тоҷикистон кишвари кӯҳӣ аст. махсусан барои тамошои кӯҳҳои помир вақти бештар лозим аст, то тавонем аз ҷойҳои гуногуни тоҷикистон ҳам дидан кунем. мартин аз дароз шудани муҳлати раводид барои хориҷиён истиқбол кард. ман тарафдори онам ки муҳлати раводид бештар шавад. тоҷикистон муҳлати раводид ё виза барои шаҳрвандони хориҷиро дароз кард. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон гуфт, муҳлати раводид аз 45 рӯзи қаблӣ ба 60 рӯз расонида шуд. ҳарчанд раводид дар ҳудуди 3 моҳ ё 90 рӯз дода мешавад, аммо шаҳрвандони хориҷӣ муддати 60 рӯз ҳаққи будубошро дар қаламрави тоҷикистон доранд. қарори дароз шудани муҳлати виза барои шаҳрвандони хориҷӣ ҳафтаи гузашта аз сӯи раиси ҷумҳур имзо шудааст. дар ин бора Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон рӯзи 18 феврал дар нишасти матбуотӣ ба журналистон хабар дод. агар шаҳрванди хориҷӣ хоҳад равобити яккарата тариқи равобити электронӣ, тариқи интернет $30 амрико пардохт мекунад. агар бисёр карата хоҳад, ҳамон 60 рӯза метавонад 3-4 маротиба дарояд ба Тоҷикистон. ин барои ин раводити бисёр карата $50 амрикоӣ пардохт мекунад. то имрӯз шаҳрвандони беш аз 80 давлат ба Тоҷикистон бидуни виза сафар карда, аксарашон бевосита дар фурудгоҳҳои байналмилалии Душанбе виза мегиранд. бар иловаи ин роҳи гирифтани виза муроҷиат ба консулгарии Тоҷикистон дар хориҷа аст ки методи онлайн виза ҳам фаъол мебошад. тағйироти нав дар низоми виза дар Тоҷикистонро аксар хориҷиёне ки аз ин кишвар дидан мекунанд хуш пазируфтанд. این به ما امکاناتی بیشتر می‌دهد که برای سیاحت هرچی بیشتر سفر کنیم. طبعا می‌دانید ساحه توریسم برای کشورها مهم است و هم می‌تواند برای تجربه میان کشورها مساعدت کند. بر اساس آماری رسمی همساله بیشتر از 1 میلیون شهروندی خارجی از تاجیکستان دیدن می‌کند. همچنین در نظر است در نزدیکترین فرصت به زادگان تاجیکستان که شهروندی دیگر کشورها را دارند روادید 3 ساله و سرمایه‌گذاری که به اقتصاد تاجیکستان بیش از $1 میلیون سرمایه‌گذاری می‌کند روادید یا ویزای 5 ساله داده خواهد شد. سروین زروح‌الله، شهلای عبدالله، آزادی، دوشنبه.